тамошобинони азиз, боз як аксияи дигар дар бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза, чорум қатор, дасти чап. Марҳамат, ина якум савдогар. Биненда ҳам қадар либосҳои фасон доранд. Нархошон аз 50 сомон сар мешава. Иҷада брижои хушрура, футболка, свитер, чанд намуд молои фасоншона 50 сомонӣ кардаган. Инчунин бо дигар нархҳоям ҳаст. Марҳамат, рақамашон ҳаст, нависен, доставка дорад. Духтарако, грандиозная аксия рафтаста. Некем кам мондаган 6 дона ё 7 дона ҳамаган намхе двойкачо мондаган 100 сомон кардаган шона. Марҳамат, кассе успет кна юбка дораду бананам хели вай дорад. Диден худича. Хулас беҳад хушру 100 сомон. Ино 250 300 сомона будан, ҳозир 100 сомон штагай. Бозори Корвон айҷа тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза, дасти чап, чорум қатор саршавиш. Иҷа аллакай мужской мефурӯшанд, леки аз борои усулашон нем қастатка доранд. Ҳамаша 100 сомонӣ кардан. Ина духтаро бинависен, баъд наген тамом шудай, барои ки кам мондагай. 6 дона доштиян, 7 дона доранд. Марҳамат, ина дар тақдири кассе боша 100 сомон. Ина двойкачаи фасон 100 сомон успет кунен. Ай инаи боша духтаро 1 дона мондагай. Ира 250 300 мефурӯхтанд, ҳозир ирам 100 сомон кардан. Ирам 100 сомон кардагай, размери калонаш мондагай. Духтаро успет кунед, ина кассе даки бираса, инами 100 сомонай. 1 донай духтаро бо ина дар навор ма гуфтаистам. Марҳамат, распродажа. Инаям болопушакам 100 сомон. Хулас, марҳамат духтаро, агар омада натонен, рақамашон ҳаст, бинависен, доставкатон мекунанд. 100 сомон. Аксия рафтаистад. Тамошобинони азиз, нигоҳ кунед футболкаҳои хушрӯи мардона, остин калта, остин дароз, свитер, ҳамин ряди боло, ҳар он чизе ки мебинен, нархошон 50 сомон штагай. Марҳамат, биёен, беҳад сифатҳои хуб доранд. 120-130 сомонӣ будан, ҳозир 50 сомонӣ штаган. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор. Марҳамат, даҳм дарвоза, дасти чап духтаро, чорум қатор. Марҳамат, мана ё ҳамаш футболкаҳои туркиву хитой. Чӣ хеле гуфтем, ҳам остин калташ ҳастай, ҳам остин дарозаш ҳаст, ҳам бо свитракҳои хушрӯ доранд. Амирияд ҳамаш 50 сомониай. Агар наворда хушрӯ надида бошен, рақамашон ҳаст, нависен, сураташон мепартоянд тона, интихоб кунен. Аксия рафтаистай. Тамошобинон нигоҳ кунен, брижои фасони мардона 50 сомон штагай. Марҳамат, успет кунен, хоҳен нависен, доставкатон мекунанд. Бинен чӣ хел хушрӯай. Ё пеш чанд сум будан, ҳозир 50 сум шид? 120-130 сомона, ҳозир 50 сомон штагай. Бинен чӣ хел хушрӯан. Марҳамат, бозори Корвонай, тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза, дасти чап, чорум қатор. Нами чорум қатор якум одамай, ина 50 сомонӣ. Иҷада интихоб бисёрай, бинависен, сураташа мепартоянд тона. Ина брижои фасони начосдор бисёриҳо мепурсанд. Марҳамат, аксия рафтаистай. Ино чанд сум будан, ҳозир чанд шидан? ё 140-150 будан, 100 кадам. Ина 140-150 сомона, 100 сомон штагай. Начоси ира бинен чӣ хел хушрӯай мардона, ҳамаи размерҳо ҳаст. Марҳамат, дархост кунен, дар ва как доставкатон мекунанд, ё ки биёен ай пеш бинен. Бозори Корвон, мехи даруни ира бинен чӣ хел хушрӯай. Бозори Корвон айҷа тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза, дасти чап, чорум қатор. Интихоб хеле зиёдай. Марҳамат, 100 сомон. Кадомеша мегирен? Мана 100 сомонӣ. Чӣ хеле гуфтам, размерҳо ҳастай. Марҳамат. ҳамқа худичаҳои фасон омадагиай тамошобино. Марҳамат, ина касседа дар корай. аксия рафтаиста 140 сомон кардаган. Материалш аҷоибот, ҳечи намешам, қа хушрӯ, размерҳо ҳамаш ҳастай. Ина нигоҳ кунед, расветкош аст 140 сомон. Чӣ цвете дар корайтона? 140 сомонӣ. Баъд медонед, ина хеле свитракоям ҳаст ва ё 120 сомон дигар цветошам аст. Ина ира бинен, мехи дохили ира бинен, духтаро чӣ хел хушрӯ барои мардотон, барои фарзандотон метонен харидорӣ кунен. 140 сомон худиё, ана жимпирако 120 сомон, дигар расветкошам ҳаст. Иқа расветкошам хушрӯ, 120 сомонӣ. Мана марҳамат. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза айҷа, дасти чап, чорум қатор, якум одам. Марҳамат, кассе ки наворда надида боша хушрӯ, бинависен, суратоша мепартоянд. И цветоша бинен чӣ хел хушрӯай. Суратоша мепартоянд, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Иҷада брижои хушрӯ доранд, ино ҳамаш начос доранд. 150 сомонӣ будан, ҳозир 100 сомонӣ кардаган. Мана
занҳои азиз метавонед барои мардотон харидорӣ кунед. Курткачаҳои хушрӯ доранд, ҳамаи чӣ доранд охи духтаро. Марҳамат. Инаи курткаҳо ҳамаш 150 сомонӣ. Уна без рукавкаи ғафс мистона. Чанд сомон? 150 сомон. Анаям 150 сомон. Хулас биёед. Боз як аксияи дига тамошобинон нигоҳ кунед. Ҳамақа свитрои хушрӯра аксия кардия нигоҳ кунед. Аҷоибот 50 сомон. Материалошда гап нест, мардонаян. Ина чанд тара светка доранд 50 сомонӣ. Метавонед барои мардотон дархост кунед, занҳои азиз. Ҳамаи расветкош ҳаста, ина цветошо набинед. Материалош аҷоибот хушрӯ. Ина молочневи дора, ина бардови дора, сиё дора, сери дора. Ҳамашон 50 сомон хулас. Бозори Корвон, айнам ряди болоям нигоҳ кунед 50 сомонӣ ай. Бозори Корвон тарафи Тилобозор, даҳм дарвоза, дасти чап, якм одам 50 сомон. Рақамаш ҳаст. Барои маълумоти бештар бонависен. Ина касоне ки имконияти омадан надоранд, бонависен, чун дар ва как доставкатон мекунанд.